Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ва бародарони азиз, хушомадед мегӯем бародармона акай Фахриддин ба номи Аҷамистан. Имрӯз дар меҳмонӣ мо, алҳамдулиллаҳ. Яъне пеш аз ҳама гуфтанием, ки доруҳои мо, ки мебинед дар рӯи экран, яъне бисёри доруҳо ҳастай, рақамҳои дар рӯи экран мебинед, дар шаҳри Екатеринбург ҳамин доруҳоро пайдо карда мешавад. Алмуҳим ки хушомадед дар меҳмонӣ мо Аҷамистанай. Иншоалло, сухан ба акай Аҷамистан метем. Бо ҳамроҳи бародарон, яъне ҳиҷомагирӣ омадан. Чӣ тавр, чӣ тавр, чӣ хел ҳамаи шароит муҳайё? Салому алайкум, бародарои азиз, раҳмат калом. Меҳмондорӣ аз сатҳи олӣ, ба дараҷаи олӣ, беҳтарин. Омадем, шукрони Аллоҳ, шукран боз сер, ҳама ништяк, ҳама соз, шукри Аллоҳ. Барои бисёри мардум вақте гоҳ вақт мешавад, мисол, мисол меяда, ҳофизорам фарёд мекунем, реферисторам, мисол, ба бисёриаш видео намекунем, баъзе ҳолат мешавад, суратҳо мон ҳастанд. Мисол, бисёри мардум дигар хел фикр мекунанд. Гуфтам, хай, тарз гуфт, ки бой блогере ки оид дар бораи, яъне, ислом видео мекардан, яъне гуфтам, ин бародарро фарёд кунем. Алҳамдулилло, ки бародар ҳар касе ки бошад, чи ами дар ислом бошад, алҳамдулилло, бародараш ҳисоб мекунем. Яъне чӣ хел ки Аллоҳ субҳану таоло мегӯяд, ки иннамал муъминуна ихва, ҳамаи муъминҳо, мусалмон, яъне бародар ҳастанд. Алҳамдулилла, чӣ ҳофиз ҳастӣ, чӣ боксёр ҳастӣ. Боксёрам, кстати, пешмон меоянд, ба ицои ММА ва қариби бо бародаро бой доранд, и тайлунгмона бой надоданд. Алҳамдулилло, ки яъне бисёри суоло мешаванд. Ростиш, хостам, ки аҷамсан фикри раъиятро бифаҳмам, ки дар ин бора чӣ гуфтанӣ. Суолое мешаванд, ки яъне асабам хароб мешавад. Бисёри мардум меоянд, мегӯянд, ки чи баъзеош, мисол, дар компютер менависем: омадем, қори, мисол, яъне ғазабнок ҷавоб мондод ё ин ки асабонӣ буд, бе настроение буд, зиқ буд, ами хеле. Яъне бисёри менависанд дар комментария, ҳамтари баъзеош, мисол, дар телефонам мегӯянд, мисол, омадем, қория наёфтем ё ки масалан бемориҳо беҳад бисёранд, Аллоҳ шифои комилшон бита. Мисол, баъзеош суоло мекунанд, ки бовар кунем, инсон асабаш хароб мешавад, вообще настроение гум мешавад. Баъзе ҳолатҳо мешавад, ки намефаҳмам, хати ҳами бародаро, харидоро, ҳатто ҳам дорухарӣ меом, хати ҳами як хел гап мезанам, ки баъдан мегӯем, бародаро мегӯянд, ки чӣ ба қати вай асабонӣ гап задӣ ва ӯро ҳар гап гуфтӣ. Мегӯям, ки баъзе ҳолат мешавад, дарак намеём, ки амро чӣ хел гуфтагӣ, ба сабабе ки суолои ҳамонҳо, яъне, мана сахт мерасад. А чӣ суоло? Яъне бисёри суоло мешавад, ки мега: «Бобои қорӣ, мисол, ма аз шавҳарам ҷудо шудам аз сабабе ки, яъне, шавҳарам бо ҳамроҳи келинам расидак, яъне бо ҳамроҳи келинам қапидмаш. Ма дар ҳамин ҳолат чӣ кор кунам? Ман аз шавҳарам ҷудо шудам, яъне ҳаминҷа ман гунаҳгор шудам ё не?» Валлоҳи, го вақт мешинам ҳаминтариёра, яъне даҳанмон воз мемонад. Ё ин ки мега, яташ омада, субҳаналлоҳ, хонаи худмон омад, дуохонӣ пеш буда, шояд як сол пеш буд, аллоҳу алам. Омад бо ҳамроҳи фарзандаш. Гуфтам, ки тоқа наёен, ки мисол бо ҳамроҳи шавҳартон биёен. Гуфт: «Ман бо ҳамроҳи духтарча меём, шавҳар надорам». Ба гуфтам: «Шавҳар надорем, духтар ёш?» Гуфт: «Ай тағоим, наузу биллоҳ, тағоим бо ҳамроҳам расидем, кӯдак пайдо шид». Ё баъзеош занг мезанад, суол мекунад: «Субҳаналлоҳ, ки ман хоҳари худ ман нағз мебинам, ман чӣ кор кунам?» Яъне ба ҳамон ишқ муҳаббат расам, наузу биллоҳ. Дар ҳамин ҳолат ҳамин суолҳоро мефаҳмӣ, яъне уже автоматически, бигем, ҳамин резваи сар дигар то мехӯрад, дигар суолои онҳоро, яъне, ҷавоб дода наметавонӣ. Якм ки баъд ҳамин ҳолат баъзе одамо занг мезананд ё ки баъзеош меоянд, ҳамита уже асабат харобай, дигар хеле ҷавобш метавонӣ. Мисол, ё ки дадака медонед, тай попишашон да уже қатъи гап заги, уже асабат харобай. Баъзеош мегӯяд, ака, ё ки аллоҳу алам, яъне овоз дағал шояд буброя. Аз ҳамон сабаб, яъне, аз ҳаматон бахшиш мепурсем, ки вақто ки ҳамин хеле суоло мешаванд, мо худмонро гум мекунем, яъне асаб ки хароб мешавад, настроение ки набошад, одам дигар хел ҷавоб метаҳад. Яъне гуфти расо, ки нужно понять и простить, яъне фаҳмидан дар кор моро. Вақте ки дар ҳамин мосаҳо моем, яъне қаҳрмон мекунад, ғазабмон мерасад, то ин ки, яъне, нисбати келинои худаш, нисбати фарзандош, субҳаналлоҳ, баъзе модаро занг мезананд, ки бо ҳамроҳи духтари худам, мисол, мерасад, наузу биллаҳ. Яъне ҳамира мехоҳам, ки фикри раиятро бифаҳмам ва дар ҳамин бора ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ, бугӯ. Масалан, то ин ки, мисол, ҳамон шояд ки баъзе бародаро ислоҳ шаванд, барое ки, алҳамдулилло, ки ҳар вақте ки ҳам видеоҳои ҷинхониро ва ҷинзадаро партофтем, бисёри бародаро, яъне, омадан, хусусан ки мегӯяд, ки мо дар ҳаёт мо намоз хондагӣ набудем, намозхон шудем, алҳамдулилла. Баъзеш мегӯян, намозро тарк карда бинем, намозхон шудем. Яъне ҳамаш, аввалаш ки Аллоҳ, дуюмаш ки шояд сабаб шудем, шояд ки суханоташ сабаб шаванд, баъзе бародаро, яъне, аз ҳамин кори қабиҳишон бар бигарданд. Ва бисёри бародаро ва хоҳаро занг мезананд, ки Яъне ҷин мон задааст, ҷин мо бироварда наметавонем, пеши бисёри мулло рафтем. Иҷа ай мулло, яъне, кам зависит мекунад. Яъне, албатта, ки мулло бояд аҳли тақво боша ва тоати ибодати Аллоҳ бикунад ва ҳамун бемор бояд ибодати Аллоҳ хубтар ва бештар бикунад, яъне намозҳоро тарк накунад, ҳар рӯз тақрибан 5-6 соат тиловати Қуръона гӯш кунад, намозҳоро тарк накунад, тиловати Қуръона гӯш кунад, ҳаракат кунад, худшам Қуръон бихона ва мимаи, яъне, зикр бисёр бига, ҳаракат кунад, душанбею панҷшанбе бо рӯзадор боша ва баъдан, иншоаллоҳ, Худованд шифош медиҳад, вақте назди ягон қорӣ бирава, ки бихонаш. Ва иншоаллоҳ, ки умедворем, ки Аллоҳ онҳоро шифои комилу оҷил ато мекунад. Ягон чӣ гуфтанӣ бошед дар ин бора, ки бисёр гап задем? Хеле бисёр гап мезанем. Чи як чиза, рости гап, якм суҳбат тасар кардӣ, ай ҳами чизе, ки, масалан, ягон репер ё ки ягон, фарқ надорам, ягон блогер, ягон касеро мебинад, ки, мисол, ба равияи худат, ба контенти худат, масалан, мувофиқат намекунад. Бисёр шояд дар комментариҳо ё ки умуман пурсанд, ки чӣ бояд хеле мешавад. Як чизе да мега: ангушти фосидатро раҳо кардӣ, баданатро фосид мекунад. И ба чӣ маъно? Масалан, як ҷо ту як маърака мера, як чиз мешинӣ, вақте ки як доғ дар танаи ту боша, як ҷои кирта дардагӣ боша, у киртаи ту дига агар дар ҳамин тугмои тиллоӣ ки дошта бошад, дар назари мардум безеб месоҳад. Ки мисоли оддӣ, ки бенамозам боша ва боша. Мақсад дар чия? Гап дар сари яе, ки ҳамаи мусалмонон, чӣ хеле худ гуфтӣ, ояти Қуръона, бародарем. Масалан, мо бародари якдигарем. Аки як чиза, мисол, мусалмон будан ин маънои ӯра надорад, ки ту ами ҳар чизе ҳаста, мисол, барои худат бидон, барои худат бикуна, не ки пай бародарот бепарво бош, умуман робита накун. Хеле гап нест. Аз барои чӣ? Барое ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам беҳтарин бандаи Аллоҳ буд, паёмбари Худо безорӣ намеҷуз аз шахсҳои бедин, аз шахсҳои фосиқ, аз ай шахсҳо. Масалан, агар хеле бигирем ку, қориҷон, бояд чӣ кор кунӣ? Агар хеле бигирем, дар ҳамин замона хай бояд бирай дар болои ягон кӯҳ зиндагӣ кунӣ максимум да. Масалан, агар орд доставка бошад, доставка кунӣ, биён осиёб махсусра орд кунанд, дар онҷо бишинӣ. Хеле гап нест. Ман ҳамин як чиз фикр кардам, ҳамин қачиз, ки ҳамин эмоне, ки мо дорем, чӣ ба заифиш ё чӣ ба нуқсону камбудиш, дар ин қадар фитнаи бузурге, ки айни ҳол дар, мисол, дар замони мо ҳастай, бовар кун, рӯзи қиёмат ба кор мерава барои мо, иншоаллоҳ, ба дарди мо мехӯрад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ҳо, хай, дар замонҳои пеш набуд, масалан, дар вақт телефон набуд. Ози мақсад, солҳои пеш як шахс барои зино кардан, мисол да, як барои ягон гуноҳ кардан чӣ қадар ҷон меканда, чӣ қадар проект мекаша, чӣ қадар гем нақшаҳо мекашид. Ҳозир барои зино кардан дига ягон чи нест, телефон. Мақсад, ҳозир ман фикр мекунам, ки шайтон да отпускай ё ки, мисол, кораш осон шидаги, мақсад, ом через интернет метавонад коша. Ба ҳамин хотир чӣ фарқ надорад, ӯ шофёрай, устоай, чӣ корай ҳаст, нест, дар ҳамин ло илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ ки дохил шид, бародари моай, мо бояд безорӣ накунем. Як дуюмаш, ба хотири чӣ гуфти, қориҷон? Ба хотире гуфтӣ, ки, мисол, баъзан шахсое мешавад, ки ҳам хеле саволҳо метаҳанд ва баъзан аввал дар бораи одамо бояд гап занем. Пеш ҳамин, бахшиш, яъне ҳамин суолоту аксарияташ суол мекунанд дар бораи талоқу никоҳ ва дар ҳамин мушкилиҳо. Аз ҳаматон хоҳиш, пеши муфтиёт ва қозиёти Тоҷикистон бирин, ҳамаш ҳамонҳо ҳал мекунанд. Яъне инҳоро ихтиёр кардаган, яъне ҳамонҳоро мондаган дар ҷои ҳамонҳо, яъне оид ба суолу ҷавоби шумо ҳаст. Аз ҳаматон хоҳиш, бисёриёро занг мезанам ба телефон, ҳам суолошонро ҳал кардан намешавад. Яъне ҳамун шавҳар ва ҳамун келин бихезанд, бираванд назди қозиёт ва ҳар чизе ки байншон гузаштагӣ, ҳамонро пешгузор кунанд ва бигӯянд ва то ин ки, мисол, ҳамонро пурратар, муфассалтар бифаҳманд ва муфассал барои шумо ҷавоб бидиҳанд. Мақсад барои чи? Ами ягон кори мушкил нест. Мисол, одам вақте ки, чӣ хел бугӯм, ина, мисол, ягон ҷо мерай, дар мошин шитан, ягон ноҳияи дурдаст, масалан, на солҳои пеш, вақте ки туннел набуд, ман ба ёд майдаак будам, туннел набуд, мисол, тарафи вилояти Хатлон рафтанда ба ҳамун перевали, мисол, шаҳр Чормағзак, перевал қати вақте ки мардум сафар мекарданд, ман дидагим чиза, мерафтанд, навшофёрода намешитанд. Мардум мепурсанд, ки хай, ту хеле шофёри такси чанд қаш кор мекунӣ? Бораки перевалай, масалан, вақте ки мере дар уҷа навшофёр боша, метарси, ки хай, авария мека мезанӣ, мебирӣ. Ҳами. Барои мисол, ана ҳамин чизам, и вақте ки инсон зиндагӣ мекунад, зиндагӣ бояд ҳалол бошад, зиндагӣ бояд дар чизо. Барои ҳамин чизам ин мушкил нест. Вақте ки ту барои хӯрдан, барои умуман барои комфорти худат ҳама чиза фикр мекунӣ, барои зиндагӣ ҳалол карданам ягон мушкил надорам. Мерай, аз муфтиёт, масалан, фатвота мегирӣ, ҳеҷ гап надора. Як камтарак ҳаракат кунӣ, як, масалан, камтарак раҳ бигардӣ, ягон зарар надора. Ва шахсое ки ҳамхели саволо метиҳен, хоҳиш мекунем, хай, и чиз, бовар ки, ба савод вобастагӣ надорад. Ба савод, мисол, савод дигай, фаҳмиши интеллекти одам дигай. Мисол, чӣ хеле гуфтам ку, як шахс хайми савол дода, мега: «Ҳазрати Одам алайҳиссалом ноф дошт, надошт?» Хина одам ноф дошт, надошт, дар зиндагӣ ту чира, масалан, ба донистане ки одам ноф дошт, надошт, туда савоб зан мешава, масалан, ягон камбуди ту буд мешава, ягон зиндагӣ, ягон пешрафт мешава, намешава дар хел чизо. Ки мотиватсия мешава барои ту. Ҳамин саволам ку бояд қоида дошта бошад, саволам бояд як Масалан, саволое ки, яъне, кадом, мисол, кадом амал намози тура нуқсон мекунад, кадом амал намози тура ботил мекунад, кадом, гуфти гапҳо, амал намози тура хубтар мекунад ва кадом амал Аллоҳ бисёртарро бештар дӯст медошт, кадом амала мо кунем, кадом зикра кунем, кадом зикр беҳтар. Мисол, ин суолҳое ҳастанд, ки инсонам, яъне, манфиат мерасонад. Ё ин ки, мисол бигирем, Бентли дар скорости чанд меравад? Ту, мисол, ҳазрат, ҳамроҳи моро пиёда раҳ мегардӣ, чӣ кор мекунӣ? Мисол, Бентли дар чандум скорость меравад? Алмуҳим ки, яъне, суолҳое ки ҳастанд, барои манфиати хитонанд. Яъне, аз ҳама чиз, мисол, чӣ хел раҳҳо ёфтан аз сеҳру ҷоду, аз ҷин, ки, яъне, шуморо зарар расонда натавонанд. Яъне, пеш аз хоб Ояталкурсия бихонанд ва дар тани худ шуф кунед. Ана, баъд як чизи дига, мисол, ҳо, масъалаи ҳаётӣ мебурад. Дар ҳамон ҳолате ки, мисол, нахай, тоба кам, худо бар сари ягон кас наёра, мисол, бага ки хайна шавҳарам қатъи келина, масалан, ҳамхобагӣ мекунад, зино мекунад, масалан, хел чизо. И масъала масъалае ҳастае, ки ира бояд чи, ислом баъзе ҳукмҳое ҳаст, ки мубоҳ мекунад, барои банда ихтиёр мемонад. Ба аксариятш ба виҷдони инсон вобастагӣ дорад. Масалан, дар ягон мавзее ки, мисол, дар зино мешавад, вақте ки баъзе ҳолатҳо шуда, мақсад, барои инсон ихтиёр мегузорад, ки оё ту мебахшӣ, қабул мекунӣ, намекунӣ. И ба ҳамун виҷдони ҳамун одамизод, масалан, вобастагӣ дорад. Чӣ хел, ба ҳамин маъное ки ина як кас, як шахс хел пурсида, гуфт ки, мисол, ба ҳамин лезва, мисол, вақте ки одамизод, мисол, баъзе ҷоҳои ногуфтаниша, мисол, пок мекунад, ба ҳамун метавонад бо, мисол, ҳай, риша кантофа кунад, ягон чиз дигар кунад, ӯ ба аппетити табиати ҳамин одамизод вобастагӣ дорад, ба виҷдону номуси ҳамон одам вобастагӣ дорад. Ва ин чизҳо ҳам зебанда несте, ки дар ҳар як одаме ки, мисол, чӣ кардӣ ту, ира, масалан, барои ҳал кардани ҳамун мушкилии ту мерай махсус ҳо як шахседа, ки ӯ одамизод, мисол, кораш ҳар рӯза ҳамон чиз бошад. Ман ина, мисол, ту гуфтеса, хел саволо метиҳам ку, бешӯхӣ, ягон ҷои чизиш не. И ҳо, мусалмон бояд хича бақафа, бояд сабр кунад. Шахсан ман дам хел саволо битиҳам ку, мисол, мумкин ма бояд хида эмоциям байтар шавада. Ба чӣ хотир? Барое ки намешава, охи одамизод, табиати одам бисёр қабул намекунад. Мисол, ҳамин, мисол, неожиданный саволо. Баъзе ҳолатҳо мешаванд, ки, мисол, меян, мегӯянд ки, наузу билло, шавҳарам, мисол, занг мезананд, ки шавҳарам мана маҷбур менад, ки биё қатъи ҷурам, яъне секаса, наузу билло, чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд, секс втроём, наузу билло. Яъне, бахшиш ки муфассал ҳамин сароҳатан мегӯям ин гапа, аз сабабе ки, яъне, баъзе одамо да шояд ҳамин, яъне, ҳишёр куна, изҳор куна, яъне, ақлша ба кор биёра, барое ки мегӯянд дар хидмат ку, дар урфият, ки дуздиву ғайри пасигии харай. Алмуҳим ки, мақсад ки, Аллоҳ битарзен. Кадомет ки шароит дорен, зани дуюм, сеюм, чорум, чанда метавонед бигирен, мисол, даст ба наздикони худ назанен, барое ки, яъне, рано поздно и фишор мешава, инфишор мешава, ҳама аз ин хабардор мешаванд. Ба он хотир Аллоҳ ҳамаи мо шуморо ҳидоят. Як роҳ дорад, тамом, мардак горид, як роҳ дорад. Барои чи ҳози, мисол, ами оила ҷудошавӣ бисёр шудага? Барое ки ё ай дастрас будани зиноай, ё ай бисёр тамошо кардани сари видео мешавад. Бешӯхӣ, агар ба чизи, мисол, ба дунёи ғарб бугӯӣ, нигоҳ кунӣ, ба дунёи ғарб бисёр баъд ҳаракат кунанд, умуман ҳамин чиз дора, и одамизод тайрамка мебурад, барое ки Мақсад, хай, уда туғри ай, уда нормал чизай, ҳами сабабш ҳами мешава. Масалан, одамизод ҳар чизе ки дар мозги сари одамизод, ира бигем, медицина, ира анатомия исбот карда, ки ҳар чизе ки дар майнаи сари одамизод меоя, ё ай дидаш меоя, ё ай шунидаш меоя, ё ай ҳис кардагӣ чизаш. Масалан, ӯ чашм мебина, ки баъд майнаи сари инсон, мозги сари инсон амуро, мақсад, худаш филтр карда, баъд чӣ мешавад? Представление пайдо шидан мегирад, ай дидан мебироя. Ӯ агар ами дидан, мақсад, худорӣ кунӣ, иншоалло, ҳеҷ намешавад. Яъне ҳаракат кун, телефони, яъне Nokia дар дастам ген, дига намебинем. Баъд коҷа ҳасти дига? Ман, мисол, як духтур буд, як шахси калонсол буд, барои як мисол мара ҷарроҳӣ кардагӣ буд як чанд моҳ пеш. Вақте ки, мисол, баъди ҷарроҳӣ зангш мезадам барои привязка кардан, мисол, мехай мепурсидам, мисол, хай, чӣ кор кунам, чӣ хел шиди, хелу хел мепурсидам. Ҳангоми ҳамин занг задан, мисол, агрессивный буда хеле. Саволе чӣ хел бугум? Савола медодӣ, ҷош дами ҳа, мисол, салом алейкум мегуфти, ина вақтиш мешид ки алейкум салом намегум, мегу: «Лабай, чӣ кардӣ, чӣ гуфтӣ?» Ҳам хеле агрессивный, кӯтоҳ кӯтоҳ мегуфт. Мисол, баъзеош мегӯяд, ки мисол, ҳами, мисол, пахтарам ватара бигирим ё нагирим, анҷо бесем, баъд мегӯяд. Як таш омадай, мега: «Ман обозӣ кунам, хе гизала шид». Мега: 2 моҳ шид, напусид, бра, обозӣ кун», мега, 2 моҳ шид, масалан. Манам як кас омад пеши ман, пеш гапат, ҳиҷомат гирифтам, яъне як ҳафта шид, обозӣ накарда будам, бу мекард. Ростиш, гуфтам, ака, рафти ҳаминҷа, илтимос, ҳиҷоматра зарар намекуна. Масалан, насечка камаш забудам, майдак майдак забудам, баъд дар болош, мисол, як хел клей меша, ки шавай маҳкам мекунад, полный ранги скотч бурай. Гуфтам: «Ака, бра, соз, яъне тез обоз ка, ака». Гуфтам: «Дар метро кадми намра ба буи тез шида». Як ҳафта пас занг мезана: «Ака, хори», мега, «обоз кунем ё не?» Гуфтам: «Азад накиши, кадме дагирди ва навад». Масалан, тари ҳолатош мешавад, одам асабонӣ мешавад, мега. Ана, баъд мисол, барои кори, мисол, одамизод вақте ки физически монда боша ку, физически монда боша, ӯ асабонӣ намешавад. Физически монда боша, максимум ё хобш мебара, ё хушиш наметаа, ай ҷош бихеза. А мисол, коре ки худат мекунӣ, мисол, руқияхонӣ мекунӣ, мисол, дар олами, мисол, ҷинсар кор мегирӣ, и кори худат, чӣ хел бугум, одамизота морально монда мекунад. Мисол, одамизота ба ҳамин хотир, хай, бояд мардум дар положение буданд, бояд хафа нашаванд. Ман шахсан ай ҳамун духтур хафа нашидам, барое ки дар ситуация ҳамун дур омадам. Дар як рӯз ӯ чанд одама ҷарроҳӣ мекунад, чанд қадар хуна мебинад, чанд қадар, мисол, хай, эмоцияра мебинад, чанд қадар дар касалӣ. Ина, мисол, ина, мисол, ай шофёри автобус ё ки маршруткаи мекунад, айвон хафа шидан дар кор нест. Фикр кун, дар як рӯз чанд одам пеши ӯ медрояд, ба чанд характеру, ба чанд масъала, интеллект, ӯ чӣ намуд хатиу гап мезанад. Вақте ки ҳамин чизо бисёр шид, одам асабӣ монда мешавад. Шахсан, мисол, касое ки хафа мешавад, оли ман вақте реклама кард, сторис кардагӣ будем, як дафъа омадагӣ будам, хай, гуфтам: «Раҳмат барои истиқболот, барои чизот». Ба чанд кас нависта, ки э, чи хеле, хай, на, ман рафтам, қатъи ман, мисол, соз гап назад, исуса шид, ки баъде ҳамун чиз, хай, фаҳмондум ура ман, шид, ки дафъаи дигаре ки омадам, масалан, худат настроение набуд, худат уже, чӣ хел бугум, мисол, морально гуфти гапҳо, светот набуд, светот мурдагӣ буд. Мақсад, чӣ хеши қоиди? Рай нафас матан гап. Чӣ накардӣ, мисол, қатъи соз гап назадӣ. Хай, баъдан бо нависи, ки хай, мисол, ҳам хеле вазъият буд, додар, фаҳмидам, на понимать кардам. Одамизод намешавад, ҳам ҳар рӯз настроение одам дигар мешавад, и хелу хел. Не, масалан, олами ҷин беҳад безебе, ки гоҳ вақт мешавад, гуфти гапҳо, субҳаналлоҳ, яъне дарди мана, яъне, мефаҳма ҳамон инсоне, ки оид ба ҳамин коре, ё ин ки дар хонааш бемории ҷин дора, ҳамоно шояд бифаҳманд. Оное ки нав бемор шуда, оно намефаҳманд. Оное ки уже тӯли як 7-8 сол шуд, бемтари бемор доранд, ҳамоно шояд бифаҳманд. Барое ки вақте ки гуфти гапҳо, ё ки занта, ё ки, наузубилло, фарзандта, худо ҳеҷ кара нишон ната, мисол, ҷино ғам метан, шав мехез, гуфти, ваъаз дора, мисол, не за что, гуфти гапҳо, мехез, ваъаз дора, кӯдак мехез, хабаш медорни, гуфти гапҳо, баъд ба худ, баъд як 10 минут, 5 минут пас ба худ меояд, гуфти гапҳо, мегӯ: «Субҳаналлоҳ». Барои мардум, мисол, ту кӯшиш мекунӣ, мисол, ҳаракат мекунӣ, мисол, ҷинхонӣ мекунӣ, то ин ки, мисол, амно соз шаванд, ба хотири Аллоҳ, на ба хотири дигар дигар. Мисол, баъдан бо менависанд ҳар хел комментари, баъзеаш ҳақорат менависанд. Он рӯз ҳақорат карда буданд, мисол, ҳақоратҳо безеб менависанд, бисёр менависанд, ки аҳамиятшо наметем. Ба ҳамон хотир, бародарони азиз, яъне, аз Аллоҳ талаб кунед, ки ҳамин беморӣ ба шумо дучор нашавад. Баъзан батон хоҳиш, ки касоне ки, мисол, оид ба сеҳру ҷоду, даст ба сеҳру ҷоду заген, бирен ҳамун сеҳру ҷодуотона бигирем. Валлоҳе ки ма Боз ҳамин мебинам, тақрибан беҳад бисёр занг мезананд. Шояд ки 50 ё ки 60 ё ки 70% мардума ҷоду кардагӣ бошанд, 70%-ш, агар хато накунам. Бечораҳо ҳар шаҳрҳо занг мезананд. Яъне шумо модари ӯра ҷоду мекунин, яъне вай фарзанддориш, дар фарзанд зарарша мерасонад он ҷоду. Кӯдакҳо таваллуд мешаванд гунг, чашмошон қоҷилан аз сабаби сеҳру ҷоду. Субҳаналлоҳ, Аллоҳ битарсен, яъне зараршон. Аки, як чиза, бахшиш, Қуроҷон, перебивать кардам. Ҳамаи и ба монанди, медонӣ чи, ҳамин сеҳру ҷоду ба монанди ҳамун аст, мардакое ки тестостероншон нест, уровни гормония надоранд, ягон чиз, ягон дору истифода мебаранд ку, як времени мегзара, ӯ ҳам хеле ам аст. Вақте ки гузашт, бо ҳамун одаме ки масалан нағз надӣ, внимание накард, ҳурматш ки накардӣ, натонисти хизмата ба ҷо оварда, ӯ ҳамун времени бо мегзара, мақсад мегзара, бо ҳамун ранги ҳамун вақт пеш намешавад. Не, баъд безебиш даие ки вақте ки ҳамун, бигем, бемора мехонад, ҷиное ки аз баданаш ки берун мешаванд, меранд дар дохили ҳамун бадани ҳамун одаме ки роҳӣ кардаги, ҳамун ҷино дар бадани ҳамун медроянд. Яъне чӣ коре кардӣ, ҳам чиза интизор бош да. Масалан, нисбати хона як кас рафтори бад кардӣ, нисбати хона ту рафтори бад мекунанд, нисбати духтари як кас рафтори бад, нисбати духтари ту ҳам рафтор мекунанд. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо тавфиқи бандагӣ ҳидоят кунад. Яъне бовар кунен, ҳамин корҳое ки мисол айни ҳол дар ҷомеа мешавад, беҳад ва беҳад, яъне зараррасона барои фарзандо. Яъне фарзандҳоро аксарияташ, бисёриҳошо, бечораро гунг мекунанд, кар мекунанд, гуфти гапҳо, маъюбшон мекунанд ҳамин сеҳру ҷодувай. Вақте дар дуруни унай, яъне намемонаш ки ҳамин ҳомиладор, ҳомиладор ши, дар дурун ҳаракат мекунам, кӯдака бикшан, аузубилла. Бисёриҳош меоянд, мегӯян, фарзанд ма киштан ҷино. Вақте мехоҳанд, ҷин дар гап медроя, мегӯян, ма фарзандои инро киштам и так далее. Ба он хотир аз Аллоҳ талаб кунем, ки Худованд барои ҳар як кадими мо шумо фарзандҳои солеҳ ва солиҳа ва солим ва солима ва ҳамеша онҳо дар тоати ибодати Аллоҳ бошанд ва хизматгори падар ва модар бошанд. Яъне барои доруҳо, иншоаллоҳ, ки метавонанд, ки рақамҳои дар рӯи экран мебинед, занг бизанед ва спрейое ки буданд. Яъне бисёриҳо бисёри гапҳои қабеҳ навистанд. Ма дар ҳамон видео, яъне, гуфтем, барои таҷриба бисёришам гапҳои қабеҳ менависанд, мура мерезона ҳар ҷо ки бошад. Беҳтарин, бешӯхӣ. Баъд бисёриҳо менависанд, ки мисол дар ягон ҷо далил умагӣ ҳаста ки ҳарома ё ҳалола мӯй. Яъне вақте ки зарар мерасонад, дар инҷа мевроя, безеб мешавад. Мисол, баъзе доранд, мисол, мӯй ғавс инҷа мебуранд, ту метавонӣ инҷаро, мисол, тоза кунӣ, дар ислом иҷозат ай. Ё ки, мисол, дар дастат, мисол, дар инҷо бисёри баъд мевроя, вақте мекаши, даста мепуча ё ки соата метавонӣ ки, мисол, ҳамҷаро пас кунӣ, ки то ин ки зарар нарасонад. Ё ки пуштата мевроя, ранги маймун воре, метавонӣ ҳамро тоза кунӣ. Ислом назофата дӯст медорад. Худованд пока, покиро дӯст медорад, тозагиро дӯст медорад. Инна Аллоҳа ҷамилун юҳиббул ҷамал, яъне Аллоҳ зебо, зебогиро дӯст медорад. Беҳтарин роҳ шай, бовар кунед, беҳтарин роҳ, беҳтарин. Яъне метавонем ки ҳамро истифода барем. Яъне мо ира намешавад ки ира бигирем, ҷои шармгор ҳастем, кунем ки ҳамонҷаро тоза кунем ё ки таи каш наузум. Ба он хотир пушти ҳамро нишон додем, ки яъне ҳамонҷа тоза, ҳамонҷа, мисол, меша мебра. Як нуқта бас аст, мега, агар шур аст, бародар, шаро пеши кур аст. Яки мардим моро то далилеш наёри, Қуръона наёри, тарҷумаш накунӣ, Саҳиҳ Бухори, Саҳиҳ Муслим, намефаҳманд. Мардум беҳад фаҳм. Як чиза, алҳамдулиллаҳ. Охи, ҳами современный ҳаёт ки зиндагӣ кардӣ, ҳо, нигоҳ мекунӣ, ки тобеи Қуръону суннат бошад, не ки охи, хай, аму ай оҳанда хубай ку, охи, мисол. Ам микробе ки 10 кас трошидаги, баъди вай мегири, метрошӣ. Хубай, масалан, ин чиза одам бояд камтарак чӣ бошад, а камтар. Не, масалан, одам фаҳмаш зиёд боша ку. Чӣ хеле ки имом Шофиӣ мегӯяд, ки Аллоҳ сураи Валаср нозил мекард, басанда буд бале бале барои одамои фаҳмдор. Яъне Аллоҳ мегӯяд: валаср, қасам ба замонае ки, инна линсана лафи хуср, ба дурустие ки инсоният дар хусрон меояд, яъне дар гумроҳӣ меояд, магар касоне ки илла ллазина аману, магар касоне ки эмон оварданд ва амали солеҳ карданд ва мардума даъват карданд ба сӯи ҳақ ва ба сӯи сабр. Яъне сабр даъват карданд, ки бародарон, намоз бихонед. Касе намоз хон, ягон мушкил дорӣ, яъне бародарон, сабр кун. Яъне касонед ки бемор ҳастен, сабр кунед, Аллоҳ бо ҳамроҳи шумо аст. Кадомед ки бефарзанд ҳастен, сабр кунед, Аллоҳ бо ҳамроҳи шумо аст. Кадомед ки фарзанд доред, бемор ҳастанд онҳо, сабр кунед, Аллоҳ бо ҳамроҳи шумо аст. Аллоҳ чӣ мегӯяд дар Қуръон? Вама ҳум бидаррина илла биизниллаҳ. Ягон чи ягон зарар расонда наметавонад, то ин ки Аллоҳ ӯра иҷозат натаҳад. Шояд ки ин ё ин ки имтиҳони Худованд аст, ё ин ки азоби Худо аз болои мо омага ба сабаби ягон хатогии мо ва шумо. Ҳар мусибат, дард, бало ҳар чизе намеояд магар بإذن الله. Иҷозату ин ки Аллоҳ ната. Ва бисёри мардум мегӯянд, ки чӣ ба мо пеши фалони қорӣ рафтем, яъне шифоу даво наёфтем. Аллоҳ мегӯяд, ки إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Аллоҳ дар қавме тағйироте намета, яъне Аллоҳ қавмеро шифо намета, то ин ки дар нафси худшон онҳо тағйироте нада. Яъне чӣ хел тағйироте ната? Тоати ибодати Аллоҳ накуна, зикр накуна, нофила нахона, яъне ин корро накуна, Аллоҳ барои онҳо яъне шифо намета. Ҳамон хотир, яъне дар тани нафси худтон тағйир битен. Агар ки мо нохунои худмон нагирем, кас нами нохунои мо шуморо намегирад. Агар яъне мо хӯриши худмо пас накунем, канаткани худмо зебо накунем, кас тани мо намекунад. Яъне мо ҳаракат мекунем, дар тани тағйир метем, ҳаракат кунем, ҳамчунон дар яъне дар имони худ тағйироте битем, ки то ин ки имони мо шумо яъне мукаммал бошад. Тавфиқ ба кӯшишкунандаҳо дода мешавад. Бале. Рӯз шав то сара бишинӣ, мақсад ҳамешава, ҳеҷ кор накунӣ, ягон ҳаракат, ягон чиз. Яъне бисёри мардум дигариша нафаҳмоди, хориҷон. Яъне ини спрейш, ин спрей нест, ин кремай, яъне иш олбе айн сарса. И ай чи буд? И барои чи буд? Барои тайкаш. И барои шахсое ки бу менам бугуникон барам. Дар кор нест. Не, дар кора чи бане, ира бурмеша ки як ҳафта бу намени. И барои чи, хориҷон, иш? И قصة بحرية، يعني مثل قصة الحين. барои чи ай? Барои чи охи? Чӣ кор мекунад? Чӣ функсия иҷро мекунад? Оз ҳамаша мегӯм, ҳазрат мега: поистине самое лучшее, чем вы исцеляетесь, это хиджама и қист. Қист яъне дуруни инсона тоза мекунад, хуна тоза мекунад ва барои сеҳру ҷодурам фоида дорад ва барои яъне бисёри бемориҳоро фоидаи хуб дорад. Бемориҳои диабет, ҷигар, қанд. Хай, иша фаҳмидем, иша тараф мемонем, иш дар кора, иш чи? Иш الحواج، يعني زيت الحبة البركة، يعني black seed и чёрный тмин ай, равғани сиёҳдона. Сиёҳдона. И ба ҷуз марг ба ҳамаи дард давоай. И барои простатит, касоне ки яъне пешобшон қабида наметавонанд, бигем як соат пас ё ним соат пас туалет тез тез мераванд, меоянд, и барои ҳамонҳо яъне бениҳоят фоидаи хуб дорад. Шодӣ. Тайлунг, ҳозир тайлунга тағйир додаган ба тарзан. Аза буҷен. Касоне ки сеҳру ҷоду доранд, барои онҳо бениҳоят фоидаи хуб дорад, яъне мепартоянд, мехӯранд, ҳамино мепартоянд. Баъд оли мара пурсидан, кориҷон, пурсидан, гуфтан: чӣ хел хай нака руқияша фаҳмидем, чӣ ба ки ба таблетка чӣ хел мебуря? Масалан, ҳаст ку ҳадиси Расуллоҳ, ҳар кас ки мега, агар ҳафта хурмои Мадинара, хурмои тозаша биё бихӯра, аз ҳар то бега дар баданаш ҷин намедура. Ва бо балким дар таркиби ҳар чизои бадбӯкунандае ки ҳаму хеле ки ака дар мифай ку мега, мисол, вампиро ай чизо метарсан, ҳамирам аку мифай не ки ҳақиқата, ам хеле бо вай мекунам. Масалан, барои чеснок ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳазрат мега, агар ки малоика масалан пеши ман мулоқот намекарданд, ман ҳар рӯз чеснок мехӯрдам. Барои чи, хоҷа? Ин барои одамоне ки яъне сустай половой орган, яъне мардинагишон суст кор мекунад, яъне барои ҳамонҳо фоидаи хуб дорад. Барои касоне ки масалан ки лид чи хунукии зиёд доранд. Долгоиграющий. Ба қуввати. И барои чи, хоҷа? Иш барои касоне ки хунукии сахт дорад ва овушон камай, аз ҷиҳати мардинагӣ гудакдор шуда метавонанд. Яъне алҳамдулилла, бисёри доруҳо ҳастанд, яъне ҳамда чиз дар кор бурад дар ҳазрат, иншоалло ки дода мешавад. Худованд ҳар як адим мову шуморо ниябон боша ва тавфиқи бандагиро ҳидоят кунад. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошен ва дуо кунем, ки он бародароне ки бемор ҳастанд, Аллоҳ онҳоро шифои комилу оҷил ато кунад ва по хоҳарое ки оид яъне ба сеҳру ҷодура шидагӣ ҳастанд, Аллоҳ битарсем. Дунё андаке аст, шояд ки фардо мо шумо набошем. Ба он хотир, яъне аз дунё беимон нарем, бирен сеҳр ҷодуота бигирен ва назди Парвардигор тавбаву наомад кунен. Худованд нигаҳбони мо ва шумо боша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Фи аманиллаҳ.